ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. хидмати шумо хостем ки ҳамин наворои ними сенаҳои пастрафтара бисёртар бикунем. ман ҳамин комментариёро шаво мақсад мехонам. на як ҳафта зиёд шуд, фақат дар бораи ҳамин пастрафка бисёртар савол меравад ки мо дигар намудош зиёдаи 10 та навор пастрафгем. ира видеои конкурс баромадагиам кадоме ки тамошо кардагӣ нестем, бидурем тамошо кунем ки ҳамина чӣ хел сохта мешавад. ин яке аз стенаҳои пастрафка ҳар кас мехоҳад ҳар хел бикунад. ин яке ира соҳиби хона худаш вибр кардагиам вариантҳои хеле вибри ҳамон шахсиятҳое ки дар хонаҳошон мезананд. стенаҳои пастрафка ки дар 1600 сомон ҳафтастои нерхи тайёр мекунем метавонем. монтаж понтаж ҳар он чизи мебинем хеле нол дар нол мекунем то нем плинус милинус чизе ки дигаст ямиёзи дар ҳамин пастрафка 1600 сом нем мекунем материалша хонадор мехарад. барои наи расходаш навораш буромадагия тарзи коркардаш бидурем тамошо кунем гуфтагим ки чӣ меравад чанд қа меравад. як пастрафкаи дигаре ки мо зурам нишонтон метавам нигаҳ кунем ки беҳад бисёр мепурсем. барои корша кардан осонока кардан ме наметавонем ин наи номрои бурӯи экранмуда муроҷиат кунем барои заказ иншалло ки қабул мекунем бо дарси кортона мебинем. хулоса ҳозир мерем пастрафкаи навобатиро нишонтон метавам нигоҳ кунем навора паҳн кунем. пастрафкаи навобатӣ дӯстони азиз айни зиёдаи 10 та навор пешниҳоди шумо кардагем ки тарзи коркарш 5-6 намуд ҳаст, тарзи косметикаш ҳаст, ҳама секрета фикрета дар шумо гуфтагем. ина нигаҳ кунем. ин стенаҳои пастрафка ай балети беҳад бисёр дорад. почти дар ҳама объектҳо ҳамин интихоб мекунанд мезанем агар навора аҳамият дода бошем. хулоса дӯстони азиз кадоме мехоҳем дар 1500 сомон 1500 сомон ин хел месозем метавонем. инамин девора сели маҳсулотша хонадор мехарад. дар бораи наида чанд қа меравад чӣ меравад ҳамаша дар каналам наворош ҳастанд ки бидурем тамошо кунем хитон мефаҳмем ки ҳамида чӣ меравад чанд қа меравад. барое ки ман ҳар намуди кора мекунам ҳамаё дар сари ман наместад. ҳозир ман мера хеле примерно гуфта метавонам аниқ намедонам чанд қа чӣ меравад. барои аниқаш дар ҳамин главни видео бидурем ҳамин ҳаста тамошо кунем. нигаҳ кунем. инҷода ҳозир полни ҳама классаи мастем кардагем. намиҷо ҳама ҳозир як моиш як полни шушташ мешавад гарониш кард. ягон проблема нест. инаи зардош зартараи сияш классаи сиёҳаи сафедаш маст нест. нигаҳ кунем ки ҳар шахсияте ки мехоҳад ҳамхелӣ бикунад айдаш намебояд номрои дар болои экран мебинем муроҷиат кунем полни қоидаи кортона мекунем метавонем ҳамин масъулият тобро бигирад. ҳама масъалаи савол дар комментария бинависед ман комментариёро мехонам. комиша успех кардам ҷавоб метавонам комиша не бехафагӣ. савол барои савол хоҳиш мекунем илтимос зану назанем бинавис дар нам ватсап саволта ё галасавол кун дер ё зуд ҷавобша мегирем. даже як рӯз намекашад максимум 10 соата ҷавобша мегирем. ин навори навобатӣ мо буд дар бораи стенаҳои пастрафка. зиндаву саломат бошем. наворона паҳн кунем. алло ё мададгортон.